бинандаи мо умедворам сеҳатманд бошед, тандуруст бошед, дур аз офияту газандҳо бошед. аввалан маъзарат мепурсам, ҳангоме ки мо навор сабт мекунем, як шамоле ҳаст, шояд ки дар садои мо халал ворид кунад. ба ҳамон хотир аз шумо пешакӣ мо бахшиш мепурсем. мавзӯи имрӯзаи мо оиди як гиёҳи табобатие ки дар тиби қадим истифода мебурданд ҳамчун давогӣ, гиёҳи какутӣ. гиёҳи какутӣ, дӯстои азиз, ҳозир мо ба шумо нишон метавам ва дар илми тиб падарову бобоҳои мову шумо дар илми тиб васеъ истифода мебурданаш. ҳамчун давогӣ, ҷиҳатҳои шифобахшии гиёҳи какутӣ, дӯстои азиз, ҳоли мо гуфта мегузарем ва як чиза гуфтам ба шумо ёдрас кунам ки гиёҳи какутӣ ду нав мешавад: саҳроӣ ё ин ки бӯстонӣ меган ва кӯҳӣ. дар даво, бигем дар табобат, кӯҳиш қувваташ аз бӯстонӣ дида баландтар аст, яъне ки дозаш бигем. дар бемориҳои хичак, дар бемориҳои гурда ба мисли чойкаҳак, душвори шошидана, яъне меза кардана агар ба душворӣ боша осон мекуна. тарзи истифода бурданаш чой хушке ки дар оби ҷӯшомада меандозем, ба мисли ҳамун истифода мебаранд. хуб, гиёҳи какутира алон мавсими ҷамъовариш аст. аз моҳҳои аз 10-15 июл то охирҳои август, байнои сентябр ҷамъоварӣ мекунанд. хуб, ҷамъоварӣ мекунем, хушк мекунем дар соя ва дар бемориҳо, худо накуна ки беморӣ шава, истифода мебарем. дар бемориҳои шуш, ҷигар ва талха, дар роҳҳои нафас, балғама берун мекуна. бемориҳое ки аз рутубатшон аз сардӣ боша, яъне тарӣ боша, дафт мекуна. узвҳои ҳозима, яъне меъда, мега ҳангоми истифода бурдани обе ки какутӣ дам карда шуда бошад, вақте ки менӯшанд, хӯроке ки дар меъда бадбӯ гаштааст, гирондагӣ меган дар баъзе минтақаҳо, хӯроке ки дар меъда рафта маҳкам шудааст ва бадбӯ шудааст, ҳамонро ҳазм мекуна ва ба поён тела мета. хӯрока хушмазза мекуна, лаззати хӯрока баланд мекуна. дар обаша ҳангоми таротар бидани какутӣ кӯфта мекунанд ва оби какутиро тоза мегиранд, дар чашм мечаконанд. ба мисли ҳамун дорувориҳое аст ки обӣ ҳастанд, дар чашм мечаконанд, ба мисли ҳамоно дар чашм мечаконӣ. пардаи чашм ё гили чашма нобуд мекуна ва ба шабкурӣ фоида дорад. биноиро қувват мебахша, тез мекуна. бо ба ҳамин усул агар ки оби какутиро кӯфта бигиранд ва дар гӯш бичаконанд, ҷарангосии гӯша бартараф мекуна. баъзан мешавад ки гӯшҳо бе ягон, вақте ҳама ҷо садо нест, хомӯшӣ аст, дар гӯш як ҷаранг пайдо мешавад, шояд беморӣ боша. мега ҳамун ҷарангосиро бартараф мекуна ва вазнинии гӯша шифо мебахшад. шояд шунавоиро ҳам ягон фоидаи дошта бошад, лекин аз табибо пурсидан дар кор. хуб, дигар дӯстои азиз, гиёҳи какутӣ истеъмол карданаш ҳамроҳи асал, мега ки хамир кунанд, яъне какутиро бикӯбанд, хушк ё тарша, ба хамир, ба маъзарат, ба асал хамир бикунанд. ба асал хамир бикунанд ва аз ҳамун майда мега истифода бибаранд. ранги башараро, чеҳраро соф мекуна, пок мекуна ва аксари ҳамон доғҳое ки дар чеҳра ҳастанд, ҳамонҳоро дафт мекуна. дигар хислатҳои табобатии гиёҳи какутӣ ҳамияе ки ҳамин миқдор мегирем, ҳамроҳи шакар кӯфта омехта мекунем ва оҳиста оҳиста истеъмол мекунем. дар як муддати мега дар бемориҳои асаб ки аз гармӣ боша, фоидаи худша мерасона ва ҳамун рутубате ки аз меъда ба майнаи сар ҳаракат мекуна, рутубатҳои нодаркор, ҳамонҳоро мега бухор шуданашона ба майнаи сар
منع میکنه و پیشگیری میکنه. از برگ، پایه و یا گلی کاکوتی اگر که در دهان گذاشته همین خویده یا گزیدن بگیریم، درد دندان تسکین میده. اگر در دندان کیرم باشه و ما بردوام استفاده بریم همین چیز استعمال کنیم، کیرمی دندان میرزونه، درد دندان تسکین میده. و فرو بردن آبش هم یگان ضرر یا زیان در ارگانیسم نداره. در طب استفاده برده می شود از گل کاکوتی، از برگ کاکوتی، از تنه کاکوتی و از تخم ریشه کاکوتی. گل یا دانه کاکوتی قوی تر از تنه و برگ و ریشه است. گل کاکوتی، ما دوستای عزیز، کاکوتی گیاه همه ساله است. همه سال از زمین از ریشهش میروید. به همون خاطر باید که ما بر ریشه گیاه کاکوتی را از زمین نکنیم. فقط من همین بریده میگیریم به یگان اسباب و به مقدار ضروری ذخیره میکنیم، در سایه خشک میکنیم و در حالتهای ضروری استفاده میبریم. خب توصیه ما دوستای عزیز همین است که شما هنگامی که درد پیدا می شود در شما به توصیه طبیب، به تشخیص دکتران حاذق استفاده نبرین. اول تشخیص بکنین، توصیه دکتر بگیرین، بعدا میتونین که در بیماری هاتون استفاده بکنین. خب در همینجا دوستای عزیز این نوار نوبتی ما پایان مییابه، خاتمه مییابه. با همه شما تنسیتی خانه آباد و خاطر جمع آرزو میکنیم. بگذار دور از درد عافیت ها باشین، محتاج یا نیازمند به طبیب نباشین. در امان خدا.